ҳамдиёрон азиз салом алайкум. имрӯз 9 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорам дар шаҳри Самарқанд. Дина ман дар тӯй будам, бегони як навор карда аз тӯй дар фейсбук партофтам ки аз фейсбук акай Мамадқул диден аз Самарқанд ва фейсбук ба баромада мана гуҷоба шумо гуфта пурсидам. Ман гуфтам фалон ҷоба ёфта гирифта маслиҳат карда мана омадем сари заминашон. Писарашон Ҷамшедҷон пеши ман ба Ҷамшедҷон мана оварда заминашон нишон додан ки ҳамин замин ба ино ангурашон буду ҳамун соли 2 сол пеш хунук зад ва ҳамаш палероа канда партуфтан дилашон ангур хунук шуд камтараку анаку ҳозир маслиҳат кардан аз ман мақсад гузаштан ки пистакорӣ кунем 20 гектар пистакорӣ кунем ва овардан ҳаминҷа писта шино нешудам. Писта беҳтарин мешад чунки мо ҳана ҳамин замине ки мо истодагием ба сатҳи Душанбе баробар аст. 800 метр 850 метр аз сатҳи баҳр аст. беҳтарин писта мешавад ва дар маҳаллаҳои ҳамсоя ҳам писта ҳаст. дида будем. Ҷамшедҷон мана мегӯям аз шумо шунавем раҳмат ба шумо ки мана ёфта овардед, маслиҳат пурсидед. шумо аман гуфтед ки ман барои шумо писта биёрам, ҳатман мебиёрем. ҳамдиёрон азиз, эстафета аз тоҷикистони бачаҳои Самарқанд гирифтоданд, оиди писта ворид кардан. ҳамин заминатон чанд гектар шумо чанд гектар ба имсол каданӣ? авваланбор хуш омадед акои Искандар. мо имсол ҳамин общий 20 гектар ниятам аст писта зор кардан ба. ҳамин сол ба 5-6 гектар замин ба писта шинонданем. албатта агар шумо худофат ёрдам тедагар ҳамин сол 5 гектараши писта зор кардем. Ҷамшедҷон, мо ҳатман шумо кӯмак мекунем, ёрдам мекунем, пистои шумо оварда мерасонем. худо хоҳад якта шӯхӣ кунам майлаш ми. Ҷамшедҷон, бо пули шумо барои шумо чизе ки дили шумо хоҳад карда метием. ана писта мебиёрем, бо мебиёрем, нишондонашам хашинонданашам инҷа агрономои беҳтарин аст, бо бемоам метонанд. ҳамдиёрон азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам? бачаҳои ютуб ҳоли намедонанд, бачаҳои фейсбук аллакай эълонро дидан. мо қабули дархостро оиди овардани ниҳолҳои пистаю чормағзҳою ҳамаи чиз себу бодум чизе ки бошад аллакай сар кардем. дер накунед. мана бачаҳои Самарқанд аз шумо пешгузашта истодед. аллакай мана имҷаба аллакай 3000 дона писта ман оварданам дар кор барои 6 гектари имсолашон. дер накунед, ҳарчи тезтар кунед. ман пулро гирифта аллакай тайёр карда монаму ба шумо ҳама ниҳолҳои себу ноку пиставу чормағзу бодуму шафтолу чизи дилатон мехоҳад, зардолу чизе ки ман гуфтагӣ будам нишон додам. ба ман савол тиед ки ҳамин чиз ҳаст, ман мегӯям ҳаст, фалон сомон. шумо дархост мекунед. Ҷамшедҷон, мо ҳатман шумо ба кӯмак мекунем. ҳатман он имсолаш ба 3000 дона ниҳоли писта худо хоҳад шумо дархост мекунем, мебиёрем. 20 гектаратона худо хоҳад обод мекунем. раҳмат шумо ба